107,4% бардорем. Яъне ин як сиёсати нархгузории имрӯзаро мо ба танзим дароварда истодаем, ки ба ҳамин нишондиҳандаҳо оварда расонда истодааст. Нақлиёти ҳавоӣ дар маҷмӯъ мана мо ҳаҷми боркашонӣ 103,2% нисбати соли гузашта зиёд кардем. Тоҷикэйр 104, Сомонэйр 103,5 ва Истэйр 122,6% шуд. Ҳаҷми мусофирбарӣ, ҳаҷми шумо бояд тонетон, мо боркашонӣ бо авиатсия ниҳоят кам аст. Ин ҳам почтаю баъзе онам чизо ҳаст. Шумо медонедтон, ки мо мана терминали аз ҳисоби буҷаи ҷумҳура 5 миллиону 658 ҳазор ҳам ҳаҷми маблағгузорӣ ва ҳам ҳаҷми корҳои инҷа додаем. Инҷа ба як чанд лоиҳа, 9 лоиҳа 100% иҷро шуд, то 10% се лоиҳа, аз 10 то 30% ду лоиҳа, аз 30 то 100% се лоиҳа сохтмонҳо шарта истодааст. Шавад, шумо медонедтон, давлати Афғонистон аллакай ин масъаларо баррасӣ карда розигии худаша дод. Масъала фақат бо давлати Туркманистон мондааст. Мо бо гурӯҳи корӣ лоиҳа бо гурӯҳи корӣ омӯхта шуда розигӣ шуд. Дар самти дар сатҳи президенти Туркманистон ҳам розигии сиёсӣ дода шуд. Фақат масъала байни вазорати нақлиёт ва вазорати роҳи оҳани Туркманистон мондааст. Корҳо рафта истодаанд. Вақте ки мо ба мувофиқа биёем, шартномаи сетарафа бояд имзо шавад. Фикр мекунам, ки мана дар пеш масъалаҳои созмони Шанхай гузарад. Баъди ин мо ба ин масъала ба мувофиқа бояд мебиёем. Масъалаҳо бояд ҳалли худаша ёбанд. Дар маҷмӯъ мо якчандта масири ҳамин роҳа таҳия кардаем ва масири аз ҳама кӯтоҳ 160 километр аз Тоҷикистон, Афғонистон, Туркманистон, ҳатто дар Туркманистон дар кадом пайвастшавӣ бо роҳи асосӣ мана 71 стрелка, 71 стрелка мувофиқа шуд. Фақат ҳамина дар сатҳи давлатӣ ба созишнома оварда расондан дар кор.